Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом бачаако. Аввалаш миннатдории худмона барои дастгириётон мерасонем. Камбудиёмона ки иброз кардем, кӯшиш мекунем ислоҳ кунем. Анаки мерем айпаи хабарҳои нав. Антуан Гризман ахир қатъи Барселона сари мақсад омадани 5-сола шартномаро ба имзо расониданд. Айрӯи хабарҳо оилики солонаи Гризман 17 миллион евроро ташкил медиҳад. Боз як чемпиони дигар ай Манчестер Юнайтед мерава. Антонио Валенсия ки ай соли 2009 дар Манчестер Юнайтед бозӣ мекард, ҳамчун бозингари озод тарки даста кард. Бозингари 33 сола ба ватанаш баргашта бо дастаи ЛДУ Кито 2 сола шартнома баст. Дигар шартҳои шартномаи мазкур ба мо маълум нест. Клубҳои Мадрид дар равзанаи трансферии тобистона ай ҳама бисёр фаъолият кардастанд. Клуби Атлетико Мадрид ба Бенфика барои Жоао Феликс 126 миллион евро пардохт карданда тайёр аст, аммо Бенфика то ҳол ягон ҷавоби аниқ надодааст. Агар Жоао Феликс 19 сола ба Атлетико Мадрид гузариш кунад, оилики солонаи ӯ 3,5 миллион евроро ташкил медиҳад. Хотиррасон мекунем ки мавсими гузашта Жоао Феликс яке аз кашфиятҳои футбол ба ҳисоб мерафт. Диего Годин официально бозингари Интер шид. Годин ҳамчун бозингари озод гузариш карду, оилики солонаи бозингари 33 сола 6 миллион евроро ташкил медиҳад. Бозингари сборни Греция Манолас ай Рома ба Наполи гузариш кард ва нархи гузариш 36 миллион евроро ташкил медиҳад. Хотиррасон мекунем ки бозингари 28 сола дар мавсими гузашта ҳамчун бозингари Рома дар 35 бозӣ иштирок карда ба задани 2 гол даст ёфтааст. Ба ҳамин тамом бародаро, мо кӯшиш мекунем ки шумо аз ҳодисаҳои варзиш ҳеҷ гоҳ бехабар намонед. То боздид. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.